دوستان عزیز، اینک ما هم авиакасаи хизмат шудем ки ба боварӣ ва ба дилгирӣ метавонед ки аз мо билет харидорӣ намоед. Марҳама, ин рақамҳои WhatsApp-и авиакасаи менеҷер ки 100% дар корш ҷавобгӯ дорад. марҳамат, занг занед, нархош аз дигар нархҳо бениҳоят фарқ мекунад. шахсоне ки семейни билет 4-5 билет мехаранд, ба об отдельно скидка ҳам карда мешавад. айноми меҳроб про занг занед, ҳатман гап занед, барои шумо скидкаи калон мекунад. дуруд тамошобини азиз, дер боз ташнаи садову симои нафаре будед ки пайваста зери наворҳои мо менавиштед ки ӯро меҳмон созем. инак бо фурсати муносиб мо нафареро ба барнома даъват намудем ки мардуми ғариб зиёд дӯст медоранд садояшро, симояшро ва ҳатто суҳбатҳои ҷолибашро. инак бо дархости бешумори якояки шумо меҳмон ҳастанд дар барномаи рӯбарӯ комилҷон зарипов, писари устод қобилҷон зарипов. хуш омадед. ташаккури зиёд рустамҷон. салому дуруд ба шумо ва ба кулли подписчикони шумо ва ба кулли ғарибоне ки дур аз ватан ҳастанд, моро тамошо мекунанду гӯш мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. сарбаланд бошед. инҷо ман фақат довар ҳастам, яъне ки довар ба кадом хотир? ман инҷо нигоҳ мекунам, назорат мебарам ва мебинам ки шумо кадомаш посух мегӯед, кадомаш оташ мезанед ва ман истироҳати хуш ба шумо барори кор. саломат бошед. сар мекунӣ? марҳамат. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. фикр мекунам аз аввалаш аллакай сӯзондана сар мекунӣ. дар барномаи пешин падаратон меҳмони барномаи мо буданд. ба ягон савол ананиза жигалкаро истифода набурданд. вале мебинам ки шумо камтар саволе ки ҷавобаш мушкил аст ва намехоҳам ки ба ин савол ҷавоб кардонам. ҳақ доред ва мо касеро маҷбур намесозем тибқи барномамо, тибқи анъанаи барномамо ва саволе ки ба иззати нафси комилҷон мерасад, ӯ ҳақ дорад ки оташ занад. дар он савол чӣ буд? ба ҷуз худи комилҷон дигар касе намедонад. мегузарем ба дигар саволномаҳо. бошад. нороҳат нашудед? асабҳо хароб нашуд? не, онҳое ки дар пасатон ғайбат мекунанд, бо чанд ҷумла чӣ гуфтан мехоҳед? дар ҳақиқат агар либоспӯшиятон писанд ояд, ҳатман гап мезанад. агар дар саҳна каме каж истодед, ҳатман ё ки хандед, ҳатман гап мезанад. нисбати ҳамин гуна инсонҳо шумо чанд ҷумла мегуфтед? падар низ як суруд доранд, бисёрам суруди хуб аст. душман ки дӯст мекунад худро ба қасди ман, бошад ҳамеша дар паи рӯзи шикасти ман. бардоштан зи пояи тобути ман чӣ суд? ҳоло ки зиндаям, бигир эй дӯст дасти ман. офарин. бигзор фикр мекунам ки ҳасудхӯрию бахилию ин ҳама ғайбат ба шаъну шарафи мардӣ намезебад. бисёртар айни замон дар ҳамин сомонаҳои интернетӣ ҳам мебинем, чӣ дар ҳаёт рӯбарӯ мешавем. мардҳо бисёртар аз пушти мардҳо, аз пушти гап медаванд. ҳунармандо албатта бисёртар гапҳои бисёрам ки лозим нест, умуман мантиқ надорад, овозаҳое ки ягон асос надоранд ва он ғайбатҳое ки асос надоранд мебароранд. фикр мекунам ин нодуруст аст. ва мо бо посухи худ қаноатманд гаштем. мегузарем ба бахши дигар. саломат бошед рустамҷон. дар инҷо шартҳои гуногун ҳастанд. дар инҷо ҳар як саволҳои аҷибу ғариб ҳастанд ва ман боварӣ дорам ки комилҷон ба қавле адказ намекунад, посух мегӯяд. эҳсос кардаед ки падаратон барои муваққати шумо тайёр аст ҷонашро диҳад? бале, барои шӯҳратманд шудани шумо, барои пешравии шумо ҷонашро нисоб мекунад. на танҳо барои моли дунё ё ки тамоман барои санъатан бошад ё ки барои умуман чӣ ҷодае ки набошад, ҳамчун фарзанд ҳамеша ҳис мекунам ки дар пушти ман як кӯҳпораи бузургӣ ҳаст. шукронаи худо мегӯям ки имрӯз дар паҳлӯям падари бузургвор ҳаст ва модари бузургворам ҳастанд. дуои неки онҳо ҳамеша кушоишкор аст барои мо. ҳамин як дуои неке ки аз падару модар мо мегирем, фикр мекунам ки дунёро, тамоми ҳамин хушбахтиҳои дунё барои мо насиб гаштааст. аллакай будани онҳо барои ҳамаи мо ғанимат аст ва шукрона мекунем ки падару модаронмон дар паҳлӯи мо аст ва ҳар лаҳзае ки падару модар ҳастанд, бояд мо аз онҳо, яъне аз
ҳамон шарту шароит ва аз сиҳатию саломатии онҳо огаҳ бошем, бохабар бошем ва ҳамеша дар паҳлӯи онҳо бошем. Чун имрӯзо мебинем дар наворҳое ки дар сомонаҳо мебинам бисёр нафарро ва ман ба иззати нафси ягон нафар расиянӣ нестам, лекин бисёрам рафторҳои нодуруст мекунанд. Ман фикр мекунам ин ғайри инсонгарӣ аст барои падару модар, чунки мегӯянд падар модар ин биҳишт барои фарзанд аст. зинда бошанд падар ризо худо ризо мегӯям. албатта умрашон дароз бошад, албатта зиндаву саломат бошанд дар бари мо фарзандон. ва комилҷон мегузарем ба саволҳои дигар. рӯзҳои душворро ҳамагӣ дидаем. комилҷон, ёди шумо кадом рӯзҳои сахти умратон меояд нақл кунед? фикр мекунам рустамҷон ки дар зиндагӣ умуман зиндагӣ бепастию баландӣ, умуман зиндагӣ бо ҳамин пастию баландии худ ширин аст. Дар ҳама оила мешавад пастию баландӣ, сахтӣ ва сабукӣ. ва лаҳзаи аз ҳама вазнинтарин ҳамон лаҳза буд, ки ман бисёрам дар ҳамон ҳолати шок буд. чутар ки дар барномаи пештар ҳам гуфта будам, бемории модар буд. дар ҳамон лаҳзае ки авҷи бемории коронавирус буд ва дуо мекунем ки дигар ҳамин беморӣ асло дар ягон дунё набошад ва лаҳзаҳои беҳад вазбин, бениҳоят вазнинтарини ман ана ҳамон лаҳзаҳо буд, ки ман медонистаму хонаводаи мо боло Худои таоло фақат дуо кардем, дигар ягон чиз аз дасти мо намеомад. ва ҳатто бахшиш наздикапатон духтурое ки буданд ва ман сипос мегӯям аз онҳо, ҳар он чи ки аз дасташон омад карданд ва ҳамонҳо ҳам гуфта буданд ки фақат ин дар дасти худованд аст, чунки давои ин беморӣ умуман дар дунё набуд. лекин шукронаи худо мекунам, ки шояд ҳамин дуои ягонатои мо мустаҷоб гардид, ки худованд модари бузургвори моро дубора барои мо пешниҳод кард ва имрӯз дар паҳлӯи мо ҳастанд ва шукргузор ҳастам. ва аз ҳама лаҳзаҳои вазнини ман дар зиндагӣ то ин дам ҳамон лаҳза буд. ва шумо ҳар ҷашну хурсандӣ ки равед, агар ба фикр фурӯ равед, ҳамин чиз пеш назаратон меояд. бовар кунед рустамҷон, ҳар гоҳе ки дар маҳфилҳо агар падарам сурди модархона ёки ягон модарро даъват кунам, мувофиқиталаби мухлисон, мисол мешавад ки мухлисон асон домодҳо хоҳиш мекунанд пеш аз ту, ки ё шумо ё худатон ё ки падаратон як сурди модар хонед ва мо гулдаста пешниҳод кунем барои модаро. ҳамин сурди модарро ки мехонам ё ки худам низ хонам, бовар кунед ҳамон лаҳза дар ёди ман мебиёд, ки чӣ гуна бо лаҳзае буд, ки дар ҳамон дар як лаҳзае буд, ки моҳҳои июн охиру июл буд, дар авҷи ҳамон тӯи маъракаҳо буд. чӣ хел тӯю маъракаҳоро ман мегузарондам ва ҳар гоҳе ки аз ҳамон назди беморхонаи Зарафшон ки мегузоштам, мисол ба ҳисоб мерафтам тӯй ё ки ба шаҳри нав мерафтам, мегуфтам ҳайфи ту фарзанд, ки модари ту дар ин ҷо асту, лекин ту ба тӯй рафтаистади, лекин намешуд. бо мухлис ман як гуфтам, ки ман чандин буданд мухлис меомадам, мегуфтам ки даъват кунем, лекин ман мегуфтам, ки ман ҳоло дар як лаҳзаи шокӣ ҳастам, лекин хоҳиш мекардам, бисёр илтимос мекардам, ки мо мухлисои шумо, мо орзу мекардем, ки ҳамин рӯз биёеду мо шуморо даъват кунем. лекин дар ҳамон вақта ман модарам қатъи ҳамсӯҳбат будам, лекин ман медаромадам, гарчанде ки ба ман иҷозат ҳам намедодам, ман медаромадам наздашон, ман мегуфтам, ки ман медароям. модарам мегуфтам, ки не рав, агар наравӣ ман аз ту хафа мешавам. вале бо мерафтам, лекин ҳамеша дар фикру хаёлам модар ҳамон шабу рӯз дар чашмони шумо об беист мерафт. бале, ва дуо мекунам, ки ҳар чӣ ки дар ҳамон одамизод ҳар он чӣ ки мебинад, баъд мефаҳмад, ки чӣ хел қинд аст, ва дуо мекунам, ки ягон модари тоҷик асло бемор нашавад. ташаккури зиёд. ва камери дигарро
комилҷон варақ мезананд ва саволи дигарро мебароранд. пул ё дӯст? интихоби Комилҷон. дар ҳақиқат пул ё ин ки дӯст? бисёрҳо пайрави пул ҳастанд. дар ин давру замон албатта бисёрҳо барои пул шуда дӯстигарӣ мекунанд ва баъд аз он аз замон бисёрҳо барои пул барои моли дунё шуда дӯстигарӣ мекунанд. мо ин чизро ҳар рӯз мебинем аллакай ва шумо ҳам фикр мекунам ба ин чиз шоҳид албатта ҳастед ва ҳамаи ин ҳар шахсе ки барои пул шуда инсонро баҳо медиҳад хато аст ва ин бо мурури замон гум мешавад, чунки пул чирки даст аст. дӯст ҳамеша дӯст аст, дӯсти нонӣ асту ҷонӣ аст. аз ҳамин лиҳоз дӯсти агар ҷонӣ бошад ҷои 100 000 ҳамон пул ҳам мегирад, ҷои ҳазорҳо ҳазор ҳамон пул ҳам мегирад. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок аст. марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха. фикр мекунам барои ман дар мадди аввал дӯст меистад, чунки пулро ёфтан мешавад. санъаткорон дар территорияи худ, дар иҳотаи худ як дунё дӯст доранд. албатта бештари дӯстои Комилҷон нонӣ ҳастанд ё ки ҷонӣ ҳастанд? бисёрашон аллакай ман медонам кадомашон нонӣ ҳастанду кадомашон ҷонӣ ҳам аллакай шинохтед? аллакай шинохтагӣ ҳам ҳастам. фосила мегиред ё ин ки боз албатта гӯё ки наметавонед? не, фосила мегирам. мегузарем ба дигар савол ва камери дигарро варақ мезанам. бубинем ки дар инҷо чӣ навишта шудааст. дар кисса пул нест, аммо дар хона зодрӯзи модар аст. чӣ кор мекунед? дар ҳақиқат албатта ки он рӯз шумо пул надоред, шахс хоҳад бе ҳамин пул ҳам дили модарро ҳамихел шод мекунад ки бовар кунед. як чизи оддӣ аз ҳама мисоли оддӣ мегирам дар ҳаёт пул ягон нақши калон акун дар замони имрӯза албатта нақш бозӣ мекунад пул, лекин на он қадар нақши калонро бозӣ мекунад бо хусусан барои падару модар. барои падару модар фикр мекунам пул дорӣ мол дорӣ барои онҳо ин ягон фоидаи надорад. будани ту барояшон ҳам тӯҳфа аст. буданат барои онҳо шукр асту рафтори нек, пиндори нек, гуфтори нек. аз ҳамин лиҳоз бо як сухан ман метавонам агар ки пулам надоштам ман мешавад ҳолатое ки акун мо санъаткор гуфта дигар кисои мо пури пул ҳамеша гуфта не, ҳаст ҳолатое ки мо ҳам мисол бепул мегардем албатта ва бо як сухан метавонӣ ки дили модарро ҳамин хел шод кунӣ ки то абад дар ҳамон фикру хаёли ҳамон модар абадӣ мемонад. манам мисол мегирем, ман то имрӯз ман ҳоли хизмати барои якшаба ранҷе ки мисол модар мекашад, албатта модар мекашад накардам. бо ҳангоме ки мегӯям фарзанддор мешавӣ баъд ба қадри падару модар мерасӣ, яъне дуруст аст. хеле ки баъд мебинӣ мисол фарзанд бемор мешавад, мисол ба воя расондан, ҳамаи ин бисёр заҳмати калон. албатта ман намедонам акун кадом хислату кадом рафтори ман барои модарам писанд аст ки имрӯз барои ман дӯсти аввалин гӯем анамон модару падарам ҳастанд. ҳар чӣ ки мешавад ҳамин занг мезанам, мегӯям ки Комилҷон бего хона биям, мо як маслиҳат дорем. ман фикр аллакай ман ҳис мекунам ки ё ки ман аз хишовандони худам аллакай ба гӯши ман мерасад, мегӯям ки дар ҳама вақти беморим ҳамеша ва дар фикри ман буду. ман аз вай розӣ. ман гуфтам ки ман ҳоли хизмате накардам ки шумо аз ман аллакай дуои нек дед, лекин ман хурсанд ҳастам ки дуои неки падару модарро то имрӯз гирифтам. лекин ҳоли ман аз худ қаноатманд нестам ки ман мисол вай хизмати онҳоро карда бошам. ман фақат аз худованд дуо мекунам ки даврони пирӣ диҳад, дар вақти пирӣ баъд асои дасти пири онҳо гардад. ва то оне ҳастед хизматашонро адо мекунед. албатта ташаккури зиёд. яъне пул надорӣ, зодрӯзи модар аст, набояд ки шарм дорӣ, зеро модарон ҳама вақт будани моро интизор ҳастанд. албатта як сухан мегӯям ки як мақоле ҳаст, бо як сухан метавонӣ ки
мо ро аз лонааш берун барорем. албатта Суханҳо ҷой доранд. нек аллакай метавонад ки на танҳо модар тамоми ҳамин дӯст душман тамоми одамизодро бо як сухан метавонӣ ки аввал андеша баъд гуфтор мегӯӣ. албатта шод кардем. ин савол посух мегирад ё ки не? Мебинам дар фикр фурӯ рафтед. шумо савола чӣ хел фикр мекунед, пешниҳод мекунед? мо аввалан хуб меомӯзем, баъдан саволномаро тартиб медиҳем ва шояд ин савол посух намегирад. Не, чаро ба коми оташ рафт? чунки намехоҳам ки оиди ҳамон шахсият умуман бигзор саволи мо ба хокистар табдил ёбад. Комилҷон зинда бошанд ва мегзарем дигар кам. саволи қиинам набуду, лекин бемаврид буд. Намехоҳам. шанс дар дасти худи шумо аст. хоҳед ҷавоб биҳед. духтароне ки дар клипҳои шумо нақш мебозанд зуд ба шумо ошиқ мешаванд. чаро? дар ҳақиқат аҳамият додем. ҳама моделҳое ки дар ҳақиқат дар тоҷикистон рақами 1 ҳастанд дар клипҳои шумо дида мешавад ва баъдан мефаҳмед ки шуморо дӯст доштанд. не ин ягон асос надорад. чӣ магар аз сиёсати янга метарсед? не ягон сиёсат ҳам нест. мисол ҳунарманд, мисол мана телефони ман ҳар чизе ки ҳаст мана санҷиш кунед, ҳар суҳбатое ки ҳастам мана удалит мекунам, ҳеҷ чиз покам намекунам. ин ягон асос надорад. ман танҳо дар системаи кори ман аз рӯзе ки дар ҳамин системаи клип омадам, дар назди худ мақсад гузошта будам ки бояд дар клипҳои ман шахсоне бозӣ кунанд ки дар ягон клипҳои дигар набошанд. ва аз клипҳои пеш то ҳатто агар ки назар кунед, шахсоне бигӯянд ки ман аллакай шартнома хати онҳо ҳамкорӣ мекардам. мо фақат шартномаи ҳамкорӣ доштем, дар дигар клипҳо набудам. баъд аз оне ки медидам ки дигар баъд ман системаи кори ман ҳамин гуна буд. ташаккур. суруд нахондем. суруд нахондем. аввал суҳбат кардем, суруд нахондем. ман шумо ваъда додам ки суруди наво мехонам. ин бори нахуста дар барномаи шумо. агар ки мабодо то ин лаҳза агар ки клипаш ки баромад, клипашам ки баромад, ин бори аввал мешавад дар барномаи шумо. نازی نازد من نکشت، سازی را زد من نکشت. نازی نازد من نکشت، سازی را زد من نکشت. به خدا یک نگهی جانگدا زد من نکشت. به خدا یک نگهی جانگدا زد من نکشت. دوامش انم کلیپ میبرد بعد با پورگی گوش میکنید. аллакай бо шунидани ин садову бо шунидани ин бисёриҳо хоҳиш карда буданд ки дар ман аслан жанри ман жанри халқӣ аст ва дидам ки дар анамон ҳам сомонаи интернетӣ ҳам дар худам низ бисёр хоҳиш карданд ки як суруди зарафшонӣ дигар ё як суруди халқӣ дигар хонед. ба чашм гуфтам ҳамин суруда ман бовар дорам ки ин суруд дар сатҳи баланд худо агар хоҳад ба дили мардум ҷой меёбад ва ҳамагӣ ошиқи ин тарона мешаванд. агар мардум дастгирӣ кунанд, албатта ки бо аз ин ҳам хубтар шуда мо пешниҳод мекунем, чунки бо дастгирии анамин мухлисону мардум мо ҳунармандон пеш меравем. албатта. чаро зиндагии худро аз падару модар ҷудо кардаед? магар шумо якаписар нестед? ман зиндагии худамро ҷудо накардам, вале онҳо шуморо ҷудо карданд ва якаписар ҳам нестам. бале ин хоҳиши падару модарам буд. ва соле ки ман 2016 сол оила барпо намудам, чанд муддат мо якҷо будем ва ҳозирам якҷо ҳастем. мисол шаҳри зебои душанбемон дур нест. ин аз якдигар мо дур нестем. мо гӯем ки дар 10 дақиқа наздик. шумо дар кадом маҳалла зиндагӣ мекунед? падар дар марказ зиндагӣ мекунам ва падар дар тарафҳои 92. ва ман аслан пеш аз оиладор шавам ман ҳамеша мегуфтам ки ман ҳамеша бо шумо мехоҳам истам, бо падару модарам бисёр дӯст медорам, сидқан дӯст медорам. лекин аз ҳамон оиладор нашуданам аллакай мегуфтам ки не баче, мо мехоҳем ки ҳамин зиндагия худат пеш барӣ. вақте ки бо мо ҳастӣ аллакай муғамбир мешавӣ, ту танбал мешавӣ дар зиндагӣ.
بعد оянда азоб мекашӣ. Бигзор ки марҳамат оила барпо мекунӣ, чанд муддат марҳамат бо мо меисӣ, баъд мо дуо метиҳем зиндагии худат. чанд сол шуд аз падар модар дар алоида? аз 2017 аллакай, яъне ки дар алоидагӣ зиндагӣ мекунем, лекин ҳар рӯз дар хонаи падару модар. ҳар рӯз дар хонаи падару модар, не ба ном ҷудо зиндагӣ мекунем, лекин ҳар рӯз дар хонаи падару махфӣ модар. набошад соҳиби чанд фарзандед? шукри худо соҳиби 3 фарзанд ҳастам. умарҷон, усмонҷон, абубакрҷон. 3 писар. бале. беҳтарин, дар фикри духтарчаи дигар ҳастанд. худованд чизе ки насиб кунад. Ман мисол бисёр нафаре мебинем дар зиндагӣ рӯбаро мешавем ки бисёр ҷавонҳо аз ҳамин чиз ҷудо ҳам мешаванд. мисол ман мехостам писар ба дунё биёд, ё ки ман мехостам ки духтар ба дунё биёд. ин чиз дасти на мо, на вай дасти занҳо ба нест. ин ҳамааш дасти худованд аст. дасти ягон бандаш неъмати худованд аст. неъмати худованд аст. бисёр мебинем ки аз ҳамин чиз ту духтар кардӣ ҷудо мешавад. ҷудо мешаванд, ё ки ин бениҳоят ин кори ғалат ман аст. фикр мекардам ки ин хашми худованд мебиёд ин боло ин ба. вай неъмат, вай фариштае ки худованд додааст, вай чӣ духтар аст, чӣ мисол писар аст, ҳамааш бояд шукргузор буд. албатта бисёр нафароне ҳастанд ва медонам ки ҳол ба як нохуни фарзанд зор ҳастанд. албатта ин хел ҳаст. қариб 10 сол мешавад, қариб чанд сол мешавад, барои фарзанд зор аст. ҳаёт худаш ҳамин гуна будааст. як чизеро мебинед ки бисёрам дар ҳайратовар. комилҷон ба янга хиёнат кардаед? то имрӯз не, ростигар накардам ва оилаи хуб дорам. мо якдигарро дӯст доштаги оила барпо намудагием ва лайлии маҷнун дар пеши мо ба гуфти мардуми кӯҳистон ки об хӯрад. яъне ки шумо аз зиндагии худ розӣ ҳастед? албатта ҳамсаратонро дӯст медоред? дӯст медорам ва падару модарам ӯро дӯст медорад. ин муҳим ҳамин аст. муҳим ки хизмати падару модарамро мекунад то имрӯз ва ҳамеша дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи ман аст ва маро мефаҳмад, чунки оилаи санъаткор шудан бениҳоят душвор аст. шуморо ба инобат гиред албатта. ва медонед. бале бале. ва ин ҷо мебинам 3 камбери дигар мондаст ва комилҷон боз камбери дигарро ба даст мегиранд. боварӣ дорам ки ин савол низ хокистар намешавад. бадбиниву душманӣ дар дунёи сарояндаҳо зиёд ба чашм мерасад. наметарсед ки душман шикаст медиҳад. аммо душман ҳаст ки бо мо пеш меравем. агар душман набошад мо танбал мешавем. аз ҳамин лиҳоз зинда бошанд душманҳо, будани онҳоям шукр. барои ҳамин ҳам танҳо умед аз худо кардан дар кор. ҳар он чӣ ки ҳаст, ҳар он чӣ ки ризқ ҳаст, бо махсус барои ҳамин ҳунармандо шумо худатон мегардед, медонед. ҳозир мисол ҳама ин хуб аст, чунки ҳар як ҳунарманд пеш меравад, ҳар як ҳунарманд эҷод мекунад, мехоҳад ки аз ин ҳунарманд дида бо хубтару баландтар эҷод кунад. ин яъне мун вай аст. рақибу рақобатӣ барои санъат ин бисёрам хуб аст, лекин ба он шарте ки мисол чизи хуб бошад. мисол мана шумо як чизи хуб кардед, ман бояд аз шумо хубтар кунам, ҳам дар ҳамон качество, ҳам дар ҳамон тарзи интихоби шеъру албатта оҳанг. ва умуман фикр мекунам ки ман дар ҷодаи санъат душман ҳам надорам. ҳама ҳунармандо бо ман дӯст ҳастанд, рафиқ ҳастанд, рафтомади нек дорем ва ризқ аз ҷониби худованд аст. бале. ва дар ин ҷо 2 конверти дигар монда. боварӣ дорам ки ба ин савол ҳам посух мегӯянд. дар ҷавонӣ бештари одамо ҳатман як-ду хатогӣ доранд. хатогие ки пайи ислоҳаш гаштед кадом буд? шояд гапногир будед, шояд падару модарро сахт ҷавонӣ ба ба хашм меовардед, гапногирӣ шояд бисёр пул талаб мекардед. не, ман дар зиндагӣ асосан мана мисол аз падару модар ҳамон пурсед, ман хеле шахсияте ҳастам ки бисёрам босабр ҳастам ва умуман талаб аз падару модар намекунам ки мисол ба ман
خیلی ماشین گرید یا که فلان که هر چیزی که هست شکرگزار میکنم، چون که هر اون چیزی که داد است خداوند داد است. از اون زیاد ما اگر خودمون کشیم که نمیشود. به خطاگی عموما یگان انسان نه در جوانی نه در حیات عموما به خطاگی نمیشود. بودن خطاگی که البته میکنم بسیار بودم. اکنون فکر کنیم اگر جوانی به خطاگی نمیشد و هر اون چی که بود در جوانی بود و گذشت و کوشش میکنیم که اون خطاگی دوباره نشود. خصوصا کامل جان در یک اویله به دنیا اومده است که البته هنرمند هستند و وقتی شما روی صحنه هستید مبادا ماشین داشته باشید، مبادا یک چیزی که دوستانتون میخوان که همون چیز از شما باشد. این چیز پدر و مادر رو ناراحت نمیکرد وقتی شما ارکگی میکردید که من ارکگی نمیکردم. من ارکگی میکردم فقط برای صنعت میکردم. باور کنید من عموما وقتی که من این ماشینم هم خریده بودم من عموما نگفته بودم تا همون که کار رو ندارم آمده بودم. من پدر و مادرم مثلا اذیت ندادم که با من ماشین گیرید من مثلا کار با ماشین میرم. من کار کردم مدتی خطا نکنم 3 سال یا 4 سال. من از سال 2011 من در شرکتی واویلان هستم. من در اونجا کار کردم و اویلادار نبودم اون وقت. جمع کردم بعد از اون و گفتم که من میخوام که ماشین خرم. همونجا پدر و مادرم گفتن که چی نمود ماشین میخوای. خلاص که ماشین رو انتخاب کردم. همون لحظه همونجا من نگفتم لیکن پدر و مادرم گفتن که بای موندگیش من میتونم گفتم. لیکن خطا نکنم اگر تا 50-60% خودم جمع کرده بودم و تا اینده اکنون به پدر و مادر عموما نمیشه. البته که تا اینده یاردم میکنم چون که فرزند است. تا اکنون گرچند که زندگی علایده هم داشته باشم و مثال باشد لیکن تا ایندم در فکر شما هست. البته در همه حالا در فکر ما فرزنده هستم. خیلی برای هر چیزی که میکنی برای فرزند البته. و این قرضی پدر و مادر است. اکنون قرضی پدر و مادر مثال فکر میکنم همون است که خواندن و تو اویلادار کردن بعدا تو باید در فکر پدر و مادر باشی. یک تربیت خوب کردن است نه اینکه مثال قرضشون گفته تا آخر مثال در دوشیان ها باشدن هست. من میبینم جورابازی و شوگردی و شوگردیرویی اونها رو ناراحت نمیکرد. من دوستایی داشتم که در علاقه پدر و مادر هم آگاه بودن اونها بیراه نبودن و تا این دم یکم دوست شکرگزار هستم که تا این دم من از دوستایی که وای هستم بدکار و بدخواه هستم. البته من فاصله میگیرم البته و تا این دم فکر میکنم دوستی اساسی از سربال پدر و مادر است. تشکری زیاد. میراث پدر خواهی کسب پدر آموز. خیلی کسب پدر باز چی خصلت ها رو از پدر آموختید؟ بله از پدر پور چی رو شما آموختید؟ همون خاکساری نتونستم در خدمت آنها باشد. تشکری زیاد کامل جان. من میخوام که در آخر با سرودی اورمتنی برنامه ما انجام دهید. برنامه ما رو انجام میدید بسیار خرسند میشدیم. چی که سرودی اورمتنی دادیم بنا گفتید با من گفتیم نه؟ مرحمت. دختری اورمتنی من جانم و تو تنی. دختری اورمتنی من جانم و تو تنی. رشته عشقی مرا میکنی و میتنی. رشته عشقی مرا میکنی و میتنی. تشکر زیاد. احسان میگیم. این بود برنامه ما با کامل جان ظریفوف در تالار میبلدین.